мавзӯи танзими интернет дар 3-4 соли охир барои ҳукуматҳои кишварҳои Осиёи марказӣ яке аз масъалаҳои муҳим аст. Почему этот вопрос стал очень важным, поскольку такие факты, как... чаро ин масъала муҳим шуд? Чунки таҳдидҳои амсоли киберэкстремизм, кибертерроризм мушкилоти аслии ҷаҳони муосир шуданд. аз як тараф мубориза бо инҳо кишварҳоро муттаҳид кард, аз тарафи дигар низоми дастрасӣ ба интернет шадидтар шуд. И пересматривать правила регулирования доступа к интернету. Если мы хотим сравнивать Кыргызстан и Таджикистан, агар мо қирғизистон ва тоҷикистонро ба ҳам қиёс кунем, ба андешаи ман на дар тоҷикистон ва на дар қирғизистон омори расмие вуҷуд надорад ки тавонем бигӯем интернет сарчашмаи асосии ин гуна таҳдидҳост ва низоми ҷомеаро барҳам мезанад. дар тоҷикистон барои маҳдуд сохтани дастрасӣ ба интернет чораҳои зиёд меандешанд. дар қирғизистон низ ин раванд эҳсос мешавад. дар қазоқистон бештар дастрасӣ ба сайтҳои мухолифини ҳукумат танзим мешавад ва онҳо худ ба ин иқроранд. омори умумии сайтҳои басташуда исботи ин аст. торномаҳо ба хотири интиқод аз ҳукумат экстремистӣ эълон мешаванд ки асосан бунгоҳҳои мухолифин мебошанд. дар тоҷикистон низ ман ҳаминро мушоҳида мекунам. дар ҳақиқат ин мубориза бо экстремизм ва терроризм дар интернет набуда аксаран ба фаъолиятҳои сиёсӣ марбут аст. аз ин ҷиҳат хатарнок аст. чунки аз як тараф шояд мубориза бо мухолифин барои ниҳодҳои ҳукуматӣ зарур бошад. ман инро намедонам, аммо дар ин ҳол масъалаи мубориза бо таҳдидҳои воқеии терроризм ва экстремизм аз мадди назар дур мемонад.